салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Бародарони азиз, мухлисони меҳрубон, аз ҳама шумо як хоҳиш илтимос дорум ки як хоҳиш ва як илтимос. Инами комментария я ссилка закрепит кардагим. Будурен ҳамида обуна шавен. Ҳами канал қариб моҳ январ як сола мешава. Меҳнатош месӯза. Будурен ҳами канал подписаться кин 80 нафар намераса ки 1000 шава. Вақте ки 1000 шид ман инсасия гирон мекунам. Аз ҳаматон хоҳиш мекунам ҳами ссилкада будурен подписаться кин, ай шумо ҳеч намерава. Медурен я подписаться мекунед, агар форатон салом бинависен дар комментария. На форатон агар я подписаться кунед тамом. Просто каналш як сола мешава, меҳнатош месӯза барои мо. Аз ҳама шумо хоҳиш мекунам ки дар бари мая ки канали маро дӯст медора, инами ссилка ки дар комментария закрепит кардагиай ва дар описани видеора мемонам. Будурен дар ми канал обуна шавен, подписаться кунед, форатон лайк ҳам биҷиқед. номи каналш Муспро ном дора. Инами хоҳиш доштам бародаро, кани мебинем ки кани қатима ва ё дар бари ма чанд нафар ҳастанд. Медурем обуна мешавем. Ба пеш.